аксари шумо шояд дер ё зуд дар бораи он саволе ки оё коиноти мо беохир аст дар саратон омада бошад. мутаассифона илми муосир ба ин ҷавоби аниқ дода наметавонад, аммо ин бешубҳа гуфта метавонад ки коинот ибтидо дорад. ҷаҳоне ки мо медонем дар тӯли 13.8 миллиард сол рушд ва афзоиш дорад ва он ҳолате ки маъмулан ягонаи космологӣ номида мешавад. барои омӯзиши ин раванд астроном бояд айнан ба гузашта назар кунад ва имрӯз дар бораи сарҳадҳои коинот суҳбат хоҳем кард ки мо танҳо маҳдудиятро дар назар дорем ки мо метавонем ин минтақаи намоёни метагалактика ё олами намоён ном дорадро бинем. хуб, аммо дар берун аз сарҳади коинот чӣ аст? мо имрӯз дар ин барнома хоҳем фаҳмид. салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали Некатоб. дар канал обуна шавед ва мо роликро сар мекунем. рафтем. дӯстон, шумо тамошо ва рақобатҳои варзишии ҷолибро ҳамроҳ бо як икс боз ҳам ҷолибтар кунед. регистратсияи осон, пур кардан ва гирифтани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд ва муҳимтар аз ҳама бонус то $100 бо промокоди нека. маълумотҳои лозима дар комментария ва ба шумо муваффақият хоҳонем. худ таъқид кардан дар бораи он ки коинот сарҳад дорад яке аз ғояҳои бузурге ҳисобида мешавад ки метавонад назари моро ба ин ҷаҳон ба куллӣ тағйир диҳад. чунин ба назар мерасад ки аллакай дар соли 1543 вақте ки Николай Коперник исбот кард ки замин дар маркази коинот нест. табаддулоти навбатӣ дар асри 20 рӯй дод вақте ки Эдвард Хаббл ва ҷаҳониён нишон дод ки галактикаҳо аз ҳамдигар дур мешаванд. оре, исботи дар ҳаёт ақидаи абадӣ вуҷуд надоштани коиноти мо ин аст ки коинот дар натиҷаи воқеаи муайян таркиши бузург яъне ба вуҷуд омадааст. имрӯз мо ин чизро аниқ медонем ки ҷаҳоне ки мо дар он зиндагӣ мекунем хеле бузургтар аз он аст ки мо тасаввураш карда метавонем. ёфтани ҷавоб ба саволҳои дар бораи сарҳадҳои он як қадам ба сӯи пешрафтҳои навбатии илм мебошад. дар айни замон олимон танҳо дар бораи сарҳадҳое суҳбат карда метавонанд ки дар дохили он чизеро бубинанд. ин минтақаро инчунин коиноти мушоҳидашаванда меноманд, яъне он қисме ки нисбатан ба нозир гузаштаи мутлақ аст. сарҳадҳои коиноти мушоҳидашаванда уфуқи космологӣ мебошанд ки объектҳо дар он ҳаракати сурхи беохир доранд, яъне онҳо пайваста аз мо дур мешаванд. теъдоди галактикаҳо дар дохили коиноти намоён, яъне ҳамон чизе ки ҳозир мо дида истодаем, аз 500 миллиард зиёдтар тахмин зада мешавад ва ин рақам бо такмили асбобҳои тадқиқотӣ мунтазам меафзояд. аммо чӣ андоза аст қисми коинот ки мо имрӯз мебинем? ба масофаи дуртарин объекти мушоҳидашаванда тақрибан 14 миллиард парсек дар ҳама санҳо мерасад. ҳамин тариқи коиноти мушоҳидашаванда ба монанди тубест ки диаметраш тақрибан 93 миллиард соли рӯшноиро ташкил медиҳад ва инчунин марказаш системаи офтобӣ аст, яъне ҷое ки мушоҳидашаванда қарор дорад. ҳаҷми ин майдон ба 350 винҷетлион мукабметр баробар аст. инчунин бояд қайд кард ки чароғҳое ки аз ҷониби объектҳои дурдасти мушоҳидашаванда фурӯзон шудаанд дар тӯли 13.8 миллиард соли рӯшноӣ ба мо сафар карда расидаанд. аммо аз ҳамон вақт инҷониб масофаи ба ин объектҳо ба туфайли васеъшавии доимии коинот хеле зиёд шудааст. ин раванд натиҷаи мавҷудияти материя ва энергияро дар фазо мебошад ки вақти фазоро пур мекунад. модоме ки дар коинот материя вуҷуд дошта бошад, пас қувваи ҷозибаи гравитасионӣ низ вуҷуд дорад. бинобар ин коинот дар зери таъсири қувваи вазнин кашиш мешавад ё дар зери таъсири материяи торик васеъ мешавад. инчунин бояд гуфт ки маркази ягонаи васеъкунӣ дар коинот вуҷуд надорад, ҳамон тавре ки берун аз фазо ҷое нест ки коинот ба он васеъ шавад. ин раванд бо худи риштаи вақти коинот дар ҳар нуқта дар ҳама ҷо пайваста рух медиҳад. мо инро дар худ ҳис намекунем, зеро қуввае ки атому молекулаҳои моро бо ҳам нигоҳ медорад ба мо имкон намедиҳад ки дар зери таъсири васеъшавии фазо ба тарафҳо пароканда шавем. инро метавон ҳамчун нони пухтаи мавизӣ муаррифӣ кард ки дар он галактикаҳо ва дигар сохторҳои ба он алоқаманд аст. хамира бошад, матои фазоӣ мебошад. тибқи ҳисобҳои имрӯза масофа то объектҳои аз ҳама дури мушоҳидашаванда тақрибан 14 гигапарсек ё 46 миллиард соли рӯшноиро ташкил медиҳад. дуртарин системаи ситораҳо аз замин галактикаи GN-Z11 мебошад. нури он ба мо тақрибан 13.4 миллиард сол сафар карда пас он мо ӯро мебинем, яъне ташаккули он камтар аз 400 миллион сол пас аз таркиши бузург рух додааст. аммо аз сабаби васеъшавии коинот масофаи кунунӣ то Gen Z11 тақрибан ба мо 32 миллиард соли рӯшноиро ташкил медиҳад. метавонем бигӯем ки суръати хориҷшавии он аз суръати рӯшноӣ зиёдтар аст, аммо ин ба назарияти махсус мухолифат намекунад, зеро он материя нест, балки худи фосилаи байни ду объект аст ки калонтар мешавад. тамошобинон азиз, дар бораи коинот агар то чанд деҳа ҳарф занем тамомшавӣ надорад. агар ягон кас нафаҳмида бошад ин видеои моро дар комментария бинависед. дар навори оянда мо кӯшиш мекунем ки сода карда фаҳмонем. то видеоҳои оянда дар паноҳи худо бошед. хайр.